салом алейкум дӯстони азиз. Дар Корвон-Сити қарор дорем. Ин рияди широки Корвон-Сити, ҳамун рияди калони Корвон-Сити ай. Дукони 53. Ина духтаро тамоми намуди либосҳои арӯсӣ скидка шудага. Боз ма нархоша гап мезанам. Инами алова диден? Гили аловаш вилюрай. Инами чанд расветка дорад духтаро. Ина диден? Бардови, сирх, кабуд, коричневый. Ина беҳад хушрӯвай. Ё 800 сомон, 900 сомон айда дига ҷо, ё 500 сомон кадай. Медонен ки ман распродажа скидкара гап мезанам. Хитом кадоме ки медона нарша мефаҳма аллакай. Биёен кадом мехоҳа ай пеш, хоҳен доставка дора, номерашон дар рӯи экранай. Доставкатон мекунанд. Ина бинед чанд расветкаша дора. Ина сиреновиш дар якум рияда манекен мондаге. Беҳад хушрӯвай ҳам арӯсия ҳам туида меравен ягон ресторанда мепӯшем багатия беҳад хушрӯ вилуруш хушрӯвай духтаро. Ина бинен, ина нишон метим ай пеша вилушам нағзай 500 сомон кадагианша. Иҷада беҳад материалошон хушрӯ. Тамошобинони азиз ира бинен ҳар я намуд доранд. Ина миёд беҳад хушрӯвай. Иш 1500 сомон ай. Ина ин намудоша бинен ё 2000 чанди будай ё скидка шудагиан. Ина ёш 1200 сомон ба фикрам буд. Ё 1200 сомон. Анамиш 1200 сомон. Ё материалои 1800 сомон скидка шудага. Иш 1500 шудай. Ё беҳад хушрӯвай тамошобинони азиз. Ира бинен расветкош бисёра, ира глош аҷоиб ҳар хела мешава. Ина ин намудош астай. Баъд ина ира бинен ромбика ирам аҷоиб хушрӯ, вилушам хушрӯ. Ирам 500 сомон шудага скидка қати рафтестай. Кадоме ки харидорай тестар нависен номерашда доставка кунанд. Доставка доранд ҳамаи ҷода тамошобинони азиз. Ина расветкаш беҳад хушрӯвай. Метонен муроҷиат кунен, хоҳен биёен ай пеш дар Корвон-Сити қарор доранд. Ина чанд намуд материало доранд. Ҳамаш фасон. Ина иша бинен чихел хушрӯвай. Ишам 2000 сомон будад 1300 сомон шудага. Инами скидка шуда 1300 сом. Баъзе нархош шаф пурсидагим фаромӯш кардам духтаро. Бо номерашон да муроҷиат кунен, скриншот када рой кунен, нарша меган. Ина и намуд арзон шудай 800 сомон шудай. Ё 1200 сом будай. И ваяй сеточни материалай қати чихолай духтаро. И расветкоша бинен чихел необычне. Ҳам метонен туида пӯшен, ҳам метонен барои арӯсӣ бигирен. Духтаро материалои скидка арзон харидорӣ мекунем, пушаймон намешавен бо нархи арзонай. Айноми канали ма гап занен. Духтаро скидкаошона мекунанд. Ина чанд намудча доранд. ҳозир бо иҷада бо рӯпарӯшон дукони дигаришонай вайдам ҳамхе материало ҳастай. Дукони дигаришонам ай ҳамиай рӯпарӯ ай ҳардаш. Кадоме мехоҳа биёен ҳарди дуконошда материалои фасон доранд. Ина тамошобинони азиз арнатониёшам скидка шудай 400 сомон. Ина расветкаоша бинен чихел хушрӯвай. Аҷоибот хушрӯ. Ина халиё бо мефурӯшанд, ай болои кирта мекунанд арӯсӣ. Ина зарчам доранд. Беҳад хушрӯ. Арнатони чанд расветкаи форатон ҳастай. Ина тамоми намуди материало ҳастай. Ҳамаш скидка қадия дӯстони азиз. Кадоми мехоҳад скриншот кунен, номерашон дар роӣ кунен, ватсап доранд. Шумо да ҷавоб метиҳанд. Кадоми инстаграм дора, силкаи инстаграмшон дар поён комментария да закрепит мекунам. Дар рои инстаграмшон дам ҳар рӯз мепартоянд, тамошо кунен видео ҳами материалои новинкара. Ҷа атлас ҳам дора, ина боло да атласо ҳастай. Ина бинен. Мебиён ҳама материал аяҷо харидорӣ мекунен, хоҳен нависен, доставка мекунанд. Ина атласошам ай пеш ина бо сёмка кардам. Хайнам чизи мефоратон тамошобинони азиз ҳастай. Инамо алманало духтаро ира бинен вишивкаҳо фасон любой цветш ҳастай. Ина беҳад хушрӯ. Ина ай пеш бо нишон метиҳам. Ё 1800 будан 1500 сомон кардамш. Ира бинен чихел хушрӯ. Ина расветкаҳош бинен чихел хушрӯвай. Чанд намуд дора. Ина тамоми намуди нақшаш ҳастай. Ман оҳиста ҳамиҷаша мекунам ки шумо хушрӯ тамошо кунед. Тамоми цветчам ҳастай. ҳамиҷа ҳамаш ҳами рияда ҳами алманалои фасони оригиналшай. Ина тамошобинони азиз дигари дуконшон рақами 52. Ина ҳозир ҳамаша нишон метиҳам, скидка шудагиёшам нишон метиҳам. Аввал инамира нишон метиҳам. И беҳад хушрӯвай. И 1200 сом будаг 250 сомон шуда. Ира бинен чихел хушрӯ арӯсӣ беҳад фасони бад.
این نمودایی که خشروان ایورم عجایب خشرو ای هم 1000 сомон будае тамошобинони азиз 500 сомон шуда як баробар скидкаи калон шудага тамошобинони азиз чанд намуда иҷада инаишам бинед беҳад хушрӯай аҷоибот хушрӯ кадомиша ки ман нархоша нагуфтам духтаро нависен дар личкашон нависен номерош мондагия ватсап да нависен ҳаматон да ҷавоб метиҳад тамошобинони азиз иҷада ку ҳамаи чиз скидка шудагия ҳозир ма бо фасонои бача нишонтон метавам инаи закия будай материали закия ина бинед чал хушро вилура ирам поёнаш анаи хел аҷоибот материали закия 1800 буд 1300 сомон шуд инаиш фарзонаи хуршед материали фарзонаи хуршед инами гла кардагия беҳади хушро и расветкои бисёр дорад тамошобинони азиз и материал да куҷое мепурсен медонед нархш дигаре вапше ё 2000 сомон кадагиан скидка кадагиан и беҳад қиматай дига ҷуда 3500-4000 ҳатто ино арзон кадагиан 2000 сомон скидка қати ина расветкоҳош иҷада чанд намуд дора муроҷиат кунед вилурш тозаи дубайския инами вилурш дубайе духтаро вишифкоша бинед беҳад хушрӯай баъд ҷада инаи намудош ҳастай баъд фараҳноз материали фараҳноз номуш фараҳноз ай материала и 500 сомон шудай 900 сомон буд 1000 сом 900 сом 500 сомон шудай скидка қати ана бине расветкоша любой намуде ки шумо мехоҳед ҳастай и лавои доманша ира мекушои болош дига хелай духтаро болош вилурай ира бине и лави доманша ози просто нишон додагия вилурай бине чанд хушрӯй светчам беҳад хушрӯ чанд расветка дора кадомиш маҳқулай муроҷиат кунед тамоми чиз дар иҷа ҳастай дастрас карда метонед айни ҳол кадом материале ки гуфтестам скидкае ку тамошобинон и дар дига ҷоҳо ҳозирам ҳамо 800-900 мерава нархаш просто иё скидка кадиян аксия кадиян ба ҳами хотир ҳамаи нами материалошона скидка қатия инами 500 сомай ҳозир скидка распродажа гӯё рафтесайда аксия ҳар бор моҳо мекунанд намиё ҳозир материалода шудагия вилурода зимнида беҳад хушро инаи паплини чакани будай ина тамоми намуд ҳастай ина тамошобинони азиз инаи намудуш бо ҳастай ира бинен чихел хушро ирам вилури тоза иҷада аднатониё 400 сомони шудагия скидка шудагия аднатони и парада якм нишон додам аю магазин дигашон иҷа ду магазине рӯпарӯи ҳардуша як одамай ина ҳамё ҳарди магазинда скидка кадагия материалора ё вилурошон аднатониёшон тозаи хушрӯи тамошобинони азиз ё 1000 сомон буда 1200 сомон буд 850 сомон шудагия ҳозир скидка қати во арзон мекуна айноми канали ма гап занед номерошон дар рӯи экран ватсап доранд ина тамошобинони азиз инамиё 1200 сомон буд инаи вилур 700 сомон шудагия инаи итальянски вилурай ё дини мазор будан 1000 сомон шудай скидка қати чанд расветка дорад тагш вилурай ина бинед чихел сангоша мелки хушрӯи радужния ина чанд расвет 4 расветка доштай беҳад ибад хушрӯ инаён вилурш тоза маълумай вилури тоза маълумай тамошобинон инаирам бинед чихела вилурш тозай иҷа грандиозни скидка шудестай барои ҳамо хостум шуморам бугум хабардор шавен биёен харидорӣ кунед ё доставка мегӯед номерош дар рӯи экранай хоҳед доставка кардан мерасонатон любой намуд материал мехоҳед выгодни айҷа мегиред